салому дуруд ба мухлисони Барселона ва канали СРОЧНО. мувофиқи хабарҳои охир, Барселона якчанд мақсадҳои калон дар равзанаи трансферҳои тобистона дорад. Яке аз мавқеҳое ки Барселона мехоҳад пурзур намояд маркази майдон мебошад ва ба хотири ивазкунандаи Серхио Бускетсро пайдо кардан исми седу талаби асосиро дар Барса ном мебаранд. Илова бар ин, Хави аз рӯбарияти бошгоҳ талаб намудааст ки боз ба як муҳофизатгари марказии дигар ниёз дорад ва дар ин мавқеъ низ сармураббӣ номи седу талабро барои намояндагони Барса пешниҳод намудааст. Хабари аз ҳама асосии муҳим ва таҳшатнок. Рӯзноманигори маъруф Жерар Ромеро ки хабарҳои ӯ қариб ки ҳамааш рост мебаранд гуфтааст ки муҳофизатгари марказии Барселона ФРЕНКИ де ЙОНГ 95% аллакай Барселонаро тарк кардааст. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо поза ё мошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. Дӯстон, паго Барселона бозии навбатии худро дар меҳмонӣ бар зидди Хетафе мегузаронад. Айни ҳол дар даста мушкилии ҷиддӣ вуҷуд дорад ва як қатор бозингарони асосӣ иштирок нахоҳанд кард. Оё шогирдони Хави метавонанд ин ҳафта низ мухлисони дастаро хурсанд намоянд? Тамошои бозиҳоро бо 1х ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСТЖ. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Капитани Барселона Серхио Бускетс аллакай ба синну соли ба нафақа баромаданаш расидааст, вале Хави ӯро розӣ кард ки боз як соли дигар дар Барселона ҳунарнамоӣ намояд. Ба ҳар ҳол барои ивазкунандаи Бускетсро пайдо кардан Каталониё аз ҳозир вариантҳои муносибро дар равзанаи трансферӣ ҷустуҷӯ доранд. Баъди чанд моҳи гуфтугӯ бо рӯбарияти Барса, Хави дар ҳамоҳангӣ бо онҳо айни замон се варианти асосӣ барои рақобатнок намудани маркази майдон тартиб додааст. Варианти якум ва асосӣ муҳофизатгари марказии Реал Сосидад Мартин Субименди 23 сола мебошад. Маз Субимендиро мураббиёни Барселона аз дигарон дида зиёдтар ба Бускетс монанд медонанд. Мушкили асосии гузариши Мартин шартномаи ӯ бо Реал Сосидад аст ки то соли 2025 муҳлат дорад ва дар он 60 миллион евро ҷубронпулӣ бар ивази дастаро тарк карданаш дарж гардидааст. Барселона бояд роҳҳои кам кардани ин маблағро пайдо кунад. Варианти дуюм муҳофизатгари Монако Орелиан Тучуамени аст, аммо рақобат барои трансфери ӯ бо топ-дастҳои Аврупо хеле пуршиддат мегузарад, чунки Тучуамениро мутахассисон яке аз беҳтарини муҳофизатгарони ҷавони ҷаҳон мешуморанд. Тучуамени тасмим гирифтааст ки Монакоро тобистон тарк намояд ва довталабони асосии ӯ Реал Мадрид, ПСЖ ва Ливерпул мебошад. Монако барои гузариши ӯ на камтар аз 60 миллион евро талаб мекунад ва дар ин сурат Барселона барои ба даст овардани ӯ бояд хеле кӯшиши зиёд ба харҷ диҳад. Варианти сеюм Рубен Невеш аз дастаи Вулверхэмптон аст. Невеш низ мехоҳад ки тобистон Вулверхэмптонро тарк намояд ва Барселона аллакай дархост барои трансфери ӯ ба дастаи ҳозираш равон карда буд. Агенти Невеши 25 сола Жорже Мендеш мебошад ки муносибатҳояш бо Жоан Лапорта бисёр олиянд ва президенти Барса чандин маротиба бо Мендеш масъалаи гузариши ӯро ба сафи Каталониё муҳокима карданд. муҳлати шартномаи Невеш бо Вулверхэмптон то соли 2024 аст ва маблағи камтарин барои гузариши ӯ низ 60 миллион евро аст, вале муносибатҳои хуби Лапорта ва Мендеш метавонанд ки ин маблағро кам гардонанд. Акнун аз ин се футболбоз яктоашро шумо дар комментария барои Барса интихоб намоед. Хави аз рӯбарияти бошгоҳ талаб намудааст ки боз ба як муҳофизатгари марказии дигар дар мавсими оянда ниёз дорад. сабаби ба чунин хулоса омадани Хави дар он нест ки вай ба Андрес Кристенсен боварӣ надорад, балки дар он аст ки Жерар Пике муддатҳост ки ҷароҳати вазнин дорад. Табибон ҳатто тахминан гуфта наметавонанд ки оё Пике то охири мавсим бо дарди доштааш тоб оварда метавонад ё ин ки не. Хави шахсан худаш се варианти асосиро пешниҳод кардааст. Алесио Романьоли муҳофизатгари 27 солаи Милан аст ва дар симои ӯ мураббиёни Барса беҳтарин муҳофизатгари марказиро дар якҷоягӣ бо Ронал Араухо мебинанд. Матео Алемани аллакай музокиротро оиди трансфери Романьоли бо Милан шурӯъ намудааст. Калиду Кулибали муҳофизатгари дастаи Наполи мебошад. Шартномаи ӯ то соли 2023 муҳлат дорад ва Барселона аз агенти ӯ талаб намудааст ки ҳоло барои идома додани шартномааш бо Наполи ба саросимагӣ роҳ надиҳанд. Ба Хави қувваи ҷисмӣ ва истеъдоди зуд берун кардани тӯб аз хатти дифоъ ба хатти ҳамлаи Кулибали хеле писанд аст ва дар бошгоҳ
боварӣ доранд ки дар чанд соли оянда Кулибали метавонад Пикеро иваз намояд. Мушкили асосии трансфери ӯ Наполи аст ки намехоҳад ягон футболбозро бар ивази Кулибали қабул намояд ва аз 40 миллион евро ягон тини зардагро кам карданӣ нест. Варианти севуми мувозиятгари Севилья Жуэл Кунде мебошад. Барселона бори чандум аст ки ба Кунде пешниҳоди гузаришро мекунад. Кунде ҳунарҳои зиёд дорад ҳамчун мувозиятгар, вале аз ҳам асосияш дар он аст ки ӯ мувозиятгари универсалӣ буда ҳам дар маркази хати дифоъ ва ҳам дар канори росту чап якхела бозӣ карда метавонад. Севилья огоҳ аст ки дар даста нигоҳ доштани ӯ ғайриимкон аст, вале ҷубронпулии Кунде 90 миллион евро мебошад. Аз ҳамин лиҳоз Севилья метавонад Сержино Дестро бар ивази Кунде талаб намуда маблағи трансферро камтар кунад. Ба фикри шумо кадоме аз ин мувозиятгарон барои Барса беҳтаранд? маъруфтарин рӯзноманигори соҳаи футбол Жерар Ромеро ки хабарҳояш қариб тамоман дурӯғ намебароянд хабар додааст ки мувозиятгари марказии Барселона ФРЕНКИ де ЙОНГ 95% аллакай Барселонаро тарк кардааст. Тибқи хабарҳо ФРЕНКИ ба дастаи МАНЧЕСТЕРу ЮНАЙТЕД мегузарад, чунки сармураббии тоза интихоби ЮНАЙТЕД Эрик тен Хаг собиқ сармураббии ФРЕНКИ де ЙОНГ дар Аякс буд ва ӯ бисёр мехоҳад ки де ЙОНГро дар мавсими оянда дар ҳайат дошта бошад. Барселона фақат ба хотири беҳтар намудани вазъи иқтисодияш ФРЕНКИро мефурӯшад ва бояд то 30 июн яке аз беҳтарин футболбозонашро аз даста ҷавоб диҳад. Барселона бар ивази ФРЕНКИ де ЙОНГ наздики 70-80 миллион евро ба даст меорад ва дар бошгоҳ бар он назаранд ки тӯли 3 соли футболбози Барселона буданаш ФРЕНКИ ба он сатҳе ки аз ӯ интизор буданд баромада натавонист ва агар ӯро ҳамин ҳоло нафурӯшанд баъди як соли дигар нархи ӯ якчанд маротиба камтар мегардад. Вале хави то ҳол ба фурӯши ӯ розигӣ надодааст. Манчестер Сити низ аз фурсат истифода бурда ФРЕНКИ де ЙОНГро ба имзо расонидани аст. Ба наздики хабарҳои расмӣ оиди трансфери ӯ паҳн мегарданд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Оё фурӯхтани ФРЕНКИ де ЙОНГ дуруст аст ё ин ки не? Ҳатман ақидаҳои худро дар комментария нависед. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.